инҷо барои хӯроки нисфирӯзӣ духтаро борщ омода кардам. Барои десерт бошад анами хел булочкиҳои слоёнӣ, хамираши слоёнӣ кардам. борщи сурх тайёр кардам духтаро. тарзи омода кардани борща ман борҳо дар влогҳоям нишон додагастам. борщи ман ана ҳамин гуна борщи сурха ки бо лаззат мебиёд. мурғ кати тайёр кардаги будам. ана ҳамин хел зелень кати, мурғ кати. Инҷа бошад ана ҳамин гуна булочкаҳо. Як лист тайёр кардам тамом имрӯз. Хамир кам буд. хамира камтар шӯридам барои тезтар тайёр шуданаш. ҳозир бошад почта меравам, посилкаҳои духтаро равон мекунам, витаминҳое ки духтаро заказ кардан. ҳозир булочкае бошад барои шумо дарунаша нишон медиҳам. ана ҳамин хел слоёнӣ мешавад. ана духтаро булочкаҳо ана ҳамин гуна равған кати мешавад ва фикрам ки беҳад болаззат мешавад. ана ҳамин хел мулоимаки болаззат. Якташ Екатеринбург ва дигариш Сочи ва дигариш Уфа ва хулоса ба ҳамаи гӯшаву канори Россия мо доставка дорем. ана ин духтаро турмацин аз дарди зонуҳо, воспаленияи зонуҳо, варами зонуҳо метавонед барои падару модаратон, барои наздикотон, барои худатон харидорӣ кунед. занҳое ки баъди таваллуд кардан, занҳо баъди таваллуд кардан духтаро кальсий аз организмашон меравад. барои ҳамин ба дарди пой, дарди буғумҳо, дарди зонуҳо, варами зонуҳо дучор мешаванд. метавонед аз кальсий харидорӣ кунед, аз турмацин харидорӣ кунед ва барои фарзандотон аз ана ҳамин гуна ё ки барои худатон аз ана ҳамин гуна комплекс витаминҳо харидорӣ кунед. барои заказ ба ватсапи ман нависед. дар таркиби ин витаминҳо якчанд минералҳову витаминҳое ки барои организми мо фоида дорад, зарур аст, дар таркибаш ҳаст. ана ҳамин хел духтаро барои заказ духтарои азиз ба ватсапи ман нависед. оиди баъдҳо барои шумо маълумотҳои муфассал медиҳам. духтарои азиз, чӣ хеле ки медонед, ман ба конференсия рафта истодам барои кушодашавии ширкати бонуфузи атомӣ дар пойтахти азизамон Душанбе баргузор мегардад кушодашавӣ. барои ҳамин ман курта гирифтам. ман беҳад куртаҳои анами хел спортивне дӯст медорам. куртаҳои ман ҳамаш қариб ки анами хел ҳамин фасон кати, анами хел стил кати. ҳам удобни хел куртаҳо ва ҳам барои ман писанд аст. ва барои худам сумкача гирифтам духтаро. сумкачаам беҳад бисёр аст, лекин хостам ягон чизи свеже гирам. Насипа, держи, пожалуйста. Ой. Лампочку включи. ана духтаро ана хел сумочка гирифтам. сумочкаи кожаный. ана ҳамин стил маъқул шуд. баъд барои сумочка ана михел подходящий кошелек гирифтам духтаро. ана михел беҳад удобный. инам кожаи натуральный. ина духтаро натуральный кожа. ман умуман нағз мебинам ана михел сумкача, духи, хел чизое беҳад дӯст медорам. лаззатоша мегирем ҳозир. ва ин монанди клач мешавад. ана ин хел дорад монанди клач. ана ҳамин хел сета отделение дорад. ина се раздел дорад. ана ҳамин хел удобненький барои пули танга, барои мелоч. ана ҳамин хел дорад. Давай сумочку откроем, покажем. Сумочкаям реминти дароз дорад. ҳамин хел духтарои азиз. ва баъдан духтаро барои бачаҳом 23 феврал ба ҳамаш ба яктаги кружка заказ кардам. номашон кати рустама худаш ба аллакай додам. роҳбози рустама дидам. рустамана азвал барои Лёня ва кружкаҳои Лёня ва Ҳусейнҷон омад. ана ин хел кружка духтаро. лучший мальчик Ҳусейн. беҳад маъқул шудан амин. весёлый расцветкаш. барои кӯдако беҳад шавқовар мешавад.
барои Лёня бошад, духтаро, ана иқил. Лучший мальчик на свете Лёня. рӯз ба хайр, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз оиди маҳсулотҳои ширкати Атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Ҳозир заказои ман омад. Ана ин духтаро калтсий барои устахонҳо, ҳам барои кӯдакҳо мешавад, ҳам барои калонсолҳо. Ана ин бошад витамин Б. Витамин Б барои дил, барои асаб беҳад фоида дорад. барои заказ ба WhatsApp нависед, заказ мекунед. Ана ин бошад турмацин. ин бестселлери фурӯшҳо дар ширкати Атомӣ, яъне ки беҳад харидораш зиёд аст, барои он ки барои варами зонуҳо, артроз, воспаленияи зонуҳову пойҳо беҳад фоида дорад. аз несшавии хряш, яъне ки хряш нарашивет мекунад организм худ аз худ. ана ҳамин чизи беҳтарин. ана ин бошад духтаро Stomach Health барои желудка, барои ошқазон. онҳое ки аз дарди желудка, аз ҳазм нашудани хӯрок азият мекашанд, барои ана ҳамонҳо метавонед харидорӣ кунед духтаро. дар ин ҷо курси 1 моҳа 30 дона дар дохили ин аст. ҳар як ана ҳамин стик 20 миллиграмми желе дорад дар дохилаш. дар дохили ин желе барои истеъмол воспаленияҳои желудкая бартараф мекунад. хулоса саломатитона ба пуррагӣ барқарор мекунад. барои заказ ба WhatsApp нависед духтарои азиз. ана ин бошад омега 3 барои кӯдакҳо, маҳз барои кӯдакҳо. ана ин хел сохти моҳича дорад. вақте ки кӯдакотон дар мактаб мехонаду усидчивост надорад кӯдак, яъне ки қарор нишаста дарс хондан наметавонад. кӯдакое ки ҳаракаташон зиёд аст, барои ҳамин лаёқати хонданашона баланд кардан ана ҳамин омега 3 беҳад фоида дорад. ана ин бошад духтаро мультивитамин, комплекс витамин, цветной витамин мегӯянд. ин барои ина майнаи сар, мӯйҳои сар, пӯст, нохунҳо беҳад фоида дорад. дар таркибаш ҳам витамини оҳан дорад, витамин В дорад, магний дорад, витамини Б хеле ки гуфтам беҳад фоидаовар аст духтарои азиз. барои заказ ба WhatsApp-и ман нависед. духтарои азиз, ана ин Stomach Health бисёриҳо барои желудка пурсидагӣ буданд духтаро. ина бинед беҳад чизи як аҷоиб будааст. коробкаи калонакак ина дидед. онҳое ки хӯрокашона ҳазм кардан наметавонанд, бисёр атришка доранд, метавонед харидорӣ кунед духтаро. инҷо курси 1 моҳа барои заказ ба WhatsApp-и ман нависед духтаро. якумин маротиба заказ кардам ман. нархаш 5000 рублей. доставка кати. инҷо бошад духтаро лимони бисёр гирифтем. барои лимон сиёҳ нашуданаш ана ҳамин хел шакар кати омехта мекунем ва аз мисарубка мегузаронем. ва барои лимон ганда нашуданаш мо бояд чӣ кор кунем? барои туруш нашуданаш шакар кати ҳамаша алараш мекунем. инҷо тақрибан 3-4 кило лимон, шакар бошад 1 кило духтаро. ана ҳамин хел шакар кати алараш мекунем то ки туруш нашавад. баъдан дар дохили зарфҳои шишагин мемонем ё ки банка мемонем барои ба чой илова карда нӯшидан. чой кати имбир кати лимон, имбир, пудина беҳад барои иммунитет фоида дорад. ана ҳамин хел мекунем ва дар банкаҳо мемонем. ҳар рӯз 2 қошуқи барои чой илова мекунем. натуральный витамин С мешавад.